мусобиқаи байналмилалии оид ба шиноварӣ бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатӣ дар хасси теннис ва маҷмӯаи варзишии обӣ оғоз гардид. дар маросими ифтитоҳии ин чорабинии сатҳи байналмилалӣ роҳбарияти назорати корҳои дохилӣ, Федератсияи миллии шиноварӣ, намояндагони Кумитаи миллии олимпӣ ва меҳмонону дастаҳои иштирокчӣ ҳузур доштанд. тавре таъкид рафт, мусобиқаи байналмилалии шиноварӣ бо мақсади рушди ин намуди варзиши олимпӣ дар Тоҷикистон, баланд бардоштани таҷрибаи варзишгарони кишвар тавассути чунин мусобиқаҳои сатҳи баланд ва муаррифии кишвари азизамон ба варзишгарону меҳмонони дигар давлатҳо мебошад. дар маросими ифтитоҳии чорабинӣ намояндагони дастаҳои шиноварии дигар кишварҳо суханронӣ намуда иброз доштанд, ки бо фароҳам овардани чунин шароити мусоид барои варзишгарон дар ояндаи наздик метавон беҳтарин варзишгаронро аз Тоҷикистон дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ мушоҳида кард. Мы приехали сюда из России. Нам очень понравилось гостеприимство Таджикистана. Очень тепло встретили. Соперники на соревновании очень сильные, достойная конкуренция. Второй год уже здесь, в прошлом, в 2019 тоже были, очень понравилось. И сейчас очень хорошо встречают, таджики очень дружелюбные. На границе нас встретили очень прекрасно. Бассейн очень красивый у вас, центр, все тут. Очень понравилось нам. ёдовар мешавем, ки дар мусобиқаи байналмилалии шиноварӣ бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатӣ дастаҳо аз Федератсияи Россия, Узбекистон, Афғонистон ва Туркманистон иштирок доранд. шиноварони ҷумҳурии Узбекистон бо ҳайати комил ба Душанбе омаданд ва барои нишондодҳои назаррас омодагии ҳамаҷониба диданд. Во-первых, мы очень рады тому, что именно этот турнир по плаванию проводится вот в новом бассейне, который построил уважаемый президент страны. Это огромный плюс развитию именно водных видов спорта в стране. Кроме этого, как известно, уже третий год подряд проводятся именно эти соревнования, этот международный турнир. Естественно, это все повлияет на развитие водных видов спорта между нашими странами, общение и обмен опытом. Кроме этого, мы в этом году решили заключить меморандум между Федерацией плавания Узбекистана и Федерацией плавания Республики Таджикистан о совместном сотрудничестве и повышении опыта спортсменов вместе. дар рӯзи аввали рақобатҳо варзишгарон дар намудҳои тарзи озод, брас, пуштнокӣ ва эстафетаи 4-нафара дар масофаҳои гуногун рақобат намуданд. шиноварони тоҷик низ дар рӯзи аввали рақобатҳо иштирок намуда соҳиби мақомҳои ифтихорӣ шуданд. имрӯз аз тарафи Федератсияи миллии шиноварии ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаи байналмилалӣ, яъне международный турнир баргузор гардид ва варзишгарони мо дар ин мусобиқа қуввоозмоӣ намуданд ва албатта дар ин соли сеюм аллакай ҳис мешавад, ки варзишгарони мо натиҷаҳошон нисбат ба солҳои қаблӣ беҳтару хубтар шидааст, ки аллакай варзишгарони мо дар як рӯзи мусобиқа дар маҷмӯъ соҳиби 8 медал гаштанд ва умедворем, ки дар 2 рӯзи мусобиқаи баъдӣ боз шумораи медалҳомон зиёдтар шавад. нафароне ки ба муваффақият ноил шуданд аз ҷониби Федератсияи миллии шиноварии Тоҷикистон бо медалу ифтихорномаҳо қадрдонӣ карда шуданд. ёдовар мешавем, ки аксар медалҳои тиллои рақобатҳои рӯзи аввали мусобиқаро шиноварони кишварҳои Россия ва Узбекистон ба даст оварданд. мусобиқаи байналмилалии шиноварӣ 3 рӯз идома мекунад.